марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳоро баъзан вақт дилгирикунанда мегӯянд, вале дар ин марҳила ҳам бозиҳои ҷолибро мо бисёр шоҳид шудаем. Дастаҳои қавии иштирокчӣ зиёданд ва бо ҳам омадани онҳо метавонад ки дар марҳилаи гурӯҳӣ ҳам рост ояд. Масалан, солҳои гузашта гурӯҳҳое буданд ки топ-дастаҳоро ба ҳам оварданд ва бошгоҳҳои муддаӣ ҳам натавониста буданд ки ба плей-офф роҳ хат гиранд. Сабаб бошад рақобати шадиди марҳилаи гурӯҳӣ буд ки аз плей-офф камие надошт. Имрӯз мо баъзе гурӯҳҳои марги Лигаи Чемпионҳоро баҳратон нақл хоҳем кард. Обуна шавед ва наворо то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфуд ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Мавсими 2019-2020 гурӯҳи F: Барселона, Боруссия Дортмунд, Интер, Славия Прага. дастаи Барселона дар ин гурӯҳ бояд як сару гардан аз дигар рақибон боло меистод, новбаста аз он ки дар ҳайати Интер ва Дортмунд ҳам бозингарони бомаҳорат зиёд буданд. Дар Боруссия он вақт Санчо ситораи асосии даста буд. Миланиҳо бошанд Лукакуро ба даст оварда буданд. Аутсайдери гурӯҳ дастаи Славия Прага шуморида мешуд, аммо бо рӯҳияи қавии худ онҳо низ тавонистанд рақобати сахте ба дигарон нишон диҳанд. Барселона бозиҳояшро бо мусовии муқобили Боруссия Дортмунд оғоз намуд. Баъдан бошад ғалаба бар Интер ва Славияро ба қайд гирифтанд, аммо дар бозии хонагиашон каталониҳо натавониста буданд ки ҳамон дастаи Славияро ноком кунанд ва бозӣ бо ҳисоби 0-0 анҷом ёфт. Бахт бар рӯи нилнориҳо хандид ва бо ғалабаҳо дар бозиҳои ҷавобии муқобили Интеру Дортмунд аз ҷои аввал аз гурӯҳашон баромаданд. Барои рохати дуюм Дортмунд ва Интер дастбагиребон шуданд. Интер тавонист ки дар бозии аввал 2-0 дастболо шавад. Ана дар оғози бозии ҷавобӣ бошад, Боруссия Дортмунд ба нокаут равон карда шуд, зеро миланиҳо боз ҳамон ҳисобро нишон медоданд. Аммо Дортмунд тавонист ки ба худ ояду камбеки зебоиро нишон диҳад. Имтиёзҳои Интер ва Дортмунд баробар шуданд ва ғалаба муқобили Славия Дортмундро ба плей-офф бароварду. Интер бошад бо шикаст аз дасти Барселона ба Италия баргашт. мавсими 2022-2023 гурӯҳи C: Барселона, Бавария, Интер, Виктория Плзен. каталониҳо бори нахуст дар 20 соли охир аз гурӯҳи худ дар Лигаи Чемпионҳо баромада натавонистанд. Бавария ки мавсими қаблияш бо дастаҳои начандон қавӣ гузашта буд, ин бор бо дастаҳое ки таҷрибадор буданд рӯбарӯ шуд. Шогирдони хави шароити хубе барои бозии устувор нишон додан надоштанд. Дар бозии якум Барселона Виктория Плзенро бо ҳисоби 5-1 мағлуб кард. Ана баъдан бошад ба меҳмонии Бавария сафар кард. каталониҳо бозиро идора мекарданд, вале бо гузашти вақт ҳолат тағйир ёфту. мюнхениҳо 2-0 дастболо шуданд. Дар даври сеюм бошад Барселона аз дасти Интери Милан ноком шуд ва ҳамон натиҷаи бозӣ бонги хатар барои Барса шуд. ғалаба дар бозии ҷавобӣ мисли обу ҳаво барояшон зарур буд, аммо барои ин кор мушкилиҳои бешумори даста монеа мешуд. шогирдони хави боз ба мақсад нарасиданд ва мусовиро ба қайд гирифтанд. дар марҳилаи охир шикаст хӯрдан аз дасти Бавария шонси дастаи каталониё барои баромадан ба плей-офф пурра аз байн бурд. Барселона соли дуюм пайи ҳам ба Лигаи Авропо рафт. Интер бошад бо 10 имтиёз аз гурӯҳ баромад. Бавария бе бохт тавонист ки марҳилаи гурӯҳиро гузаронад, вале дар плей-офф Интер аз онҳо дида бозии беҳтар нишон доду то ба финал баромад. Бавария бошад саёҳати худро дар якчорфинал ба охир расонид. мавсими 2023-2024 гурӯҳи F: ПСЖ, Милан, Боруссия Дортмунд, Ньюкасл. дар мавсими нави Лигаи Чемпионҳо мо гурӯҳи марги ҳақиқиро шоҳид хоҳем шуд, ҷое ки ҳама даста имкони баробари баромадан ба плей-оффро доранд. ПСЖ тобистон як қатор тағйиротҳо гузаронид ва Лигаи Якро бо натиҷаҳои хуб оғоз кард. ин умеде барои рақобати баробар нишон додан ба дигарон ба дастаи парижӣ медиҳад. Милан ҳам бозори трансфериро фаъолона гузаронид ва мавсимро ҳушёрона оғоз кард. муқобили расониҳо мо шоҳиди рақобати Сандро Тонериро хоҳем дид ки ба Ньюкасл бо арзиши 65 млн евро гузариш намуд. ҳамин ҳолат бо дарвозабони ПСЖ Ҷанлуиҷи Донарума ҳам такрор мешавад. ӯ муқобили дастаи собиқи худ баромад мекунад. аз ҳисоб Боруссия Дортмундро ҳам берун набояд кард ки мавсими қаблӣ то охир барои қаҳрамонӣ дар Олмон талош карданд. Ньюкасл бори нахуст дар Лигаи Чемпионҳо баромад мекунад, вале баланси хуби ҳайат ва заҳматҳо метавонад таҷрибаи камашонро пӯшонад. шумораи бозингарони хуби дастаи Ньюкасл имсол бештар шудаанд. ҳар мавсими Лигаи Чемпионҳо бо рӯйдодҳои махсусаш дар хотир мемонад. имсол ҳам мухлисон ҷолибиятро интизоранд.
мешаванд. Бозиҳое дар марҳилаи гурӯҳӣ мегузарад ки баъзан аз финал ҳам ҷолибияти бештар дорад. барои мо мухлисони ин гуна бозиҳоро тамошо кардан дар дилхоҳ марҳила ҷолиб аст. ба фикри шумо кадом даста бо ҳолати феълияш имкони қаҳрамониро бештар дорад? дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.